дар деҳаи шобика ноҳияи восе барои зебинисо давлатова дари ҳамаи хонаҳо кушодааст. Хонае нест ки нишоне аз дастони ӯ онҷо набошад. ӯ танӯр чакдон месозад. Байни сокинон бо ҳамин ном устои чакдонсоз шинохта шудааст. то муминавод рафтам, дар муминавод чакдон кардам. 3 чакдон дар қишлоқи чаргиболо, қишлоқи падарам. дар сохтани чакдон холаи зебунисо аз чунин воситаҳои меҳнат истифода менамояд. Санг олоти асосӣ буда аксарияти маҳсулотҳои сохтмонӣ ҳам сангӣ мебошанд. аз қадим тоҷикон оташро ҳамчун манбаи рӯшноӣ ва гармӣ муқаддас мешумориданд. мумкин аз ҳамин сабаб бошад ки дар гузашта сохтани ҳар як чакдони навро одамон бо хушнудӣ истиқбол мегирифтанд. алов мекунанд, ҳамин хел алов мекунӣ ки дуд медозӣ, алов мекунӣ ки ҳамин бӯи чакдон ҳатто меброяд. буш аз буш ҳис мекунӣ ки чакдон пухтай. баъд нон мепази чапоти ба мумаомон мефтан ки чакдон вадрак айтана чакдон кашида мегири ай ҷушиша ки месухти дастот ҳатто мисузай берунаш. вақте ки иш тайёр шид дангича бухоӣ мекунӣ ки баъд мегӯӣ ки хай чакдони нав кардам бед як кала почара бидозум. лубира мегирӣ, гандума мечкӣ, луби медозӣ, нахд медозӣ, нашк медозӣ, ҳама ами чизора медозӣ. баъд дангича тайёр мекунӣ. иш шира шира мета ғав саҳар мехези дангича пухтаст тайёр. ба сариқати нӯши ҷон карда мети ҳамсоята мети як тай нуни чакдон вадрак, як чини дангича, як нун, як чакдон вадрак. баъд мефаҳманд омо ки ин занак чакдон када. бо пешрафти техника имрӯз чунин чакдонҳои тайёр пешниҳод гардиданд. ин афғониҳо аз як ҷониб кори холаи зебунисоро хеле осон намудааст, лекин ӯ мегӯяд ки маззаи ноне ки дар чакдони дастӣ сохташуда пухта шудааст фарқ дорад. нони чакдони ами хидкан болаззатай, болаззатай дигар айда дар чакдони хидкан мепазӣ чихел худат роҳат мекунӣ дар пухтани нон. ки мисол хай дигарора намедонам, ман роҳат мекунам дар чакдони худам кадаги нун мепазам. мо мешинем. зебунисо вобаста ба хоҳиши фармоишгар чакдон месозад. ҳаҷм, дарозӣ, баландӣ ва қадди онро ба назар мегирад. бо ҳамин нишонаҳо чакдонҳо аз ҳамдигар фарқ мекунанд. масалан ин чакдон калон буда барои пухтани нони чапотӣ мутобиқ гардонида шудааст. воситаи ченаки холаи зебунисо оддӣ аст. як мехчара мегирам, бандика мебандам. ами ваҷаби ман 20 сантиметр. ами 22 ваҷаб анами қа мегирам, худаш мехчарам ҷоя муда мезанам. байнда мезанам, гирд сиркул мефтем, сиркул. ам хел гирд мекунам, гирд мекашам хатао, баъд хишта ба хати каштагӣ мемонам. баъд мечинам. чакдон на танҳо воситаи пухтаи нон дар гузашта, онро ҳамчунин дар пухтани таомҳои миллӣ истифода мебурданд. чакдон дохи ҳама чиза мекунӣ. дангичара мекунӣ, самбусара мекунӣ, кулчара мекунӣ, пирога мекардем. наи қанақа пирогу ката чено чӣ набуд. духовка дар духовка нафун мекардем, дар идонам хадари мепухтем. чакдон чизи хубе. зебунисо давлатова чакдонсозиро аз биби ва модараш омӯхтааст. бо ҳамин ҳунар соҳиби шуғли муайян гардида ризқи ҳалол пайдо карда зиндагии оилаашро пеш бурд ва байни одамон соҳиби эҳтиром гардид. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилооти Навид.